Ассалому алайкум дӯстони азиз, бинандагони телевизиони варзиш. Даври сеюми рақобатҳои Лигаи олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расид ва акнун мо дар саргаҳи рақобатҳои даври чоруми ин мусобиқот қарор дорем ва бояд бигӯем ки аллакай даври чорум бо бозии дастаи Куктош ва Истиқлол оғоз гардид ки футболбозони дастаи Истиқлол бо ҳисоби 2-0 пирӯзӣ ба даст оварданд ва акнун дар се бозии дигар ки ғолиб мешавад ва кадом даста муваффақ мешавад инро вақт нишон хоҳад дод ва мо қабл аз албатта даври умуман чорум ва он бозие ки дар пеш аст боз ҳам дар барномаи майдони сабз дар студияи телевизиони варзиш суҳбат хоҳем кард бо мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Қаноат Латипов, яке аз мураббиёни муваффақи футболи кишвар. Хуш омадед ба телевизиони варзиш ва умуман бояд бигӯем ки бозиҳои даври сеюм бисёр ҳам пуршида сурат гирифтанд, махсусан бозии марказӣ миёни дастаҳои Истиқлол ва Регард ҳадаст ки бисёр ҳам бозии ҷолибро ба ҳар сурат мо дар қисми дуюми бозӣ тамошо кардем. Ва дӯстони азиз, ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷадвали рақобатҳои Лигаи олӣ ки то бозии дастаи Истиқлол сурат гирифтанд ва Истиқлол пас аз ғалаба бар дастаи Куктош ба мақоми аввал баромад, ҳарчанд ин даста як бозӣ камтар анҷом додааст нисбат ба тимҳои дигар ва ягона дастае ки ҳоло ҳамаи бозиҳои худро баргузор кардаш ин Куктош буд ки дар ин ҷадвал мақоми сеюмро ишғол мекунад. Пас аз он ҳангомаҳое ки Куктош дошт, билохира натавонист бар муқобили Истиқлол як имтиёз ақаллан ба даст оварад, вале фикр мекунам дастаҳои муваффақ шуданд ки мавқеи худро дар ҷадвал боз ҳам тағйир доданд. Ва акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба бозиҳои даври чоруми Лигаи олӣ ки дар ин давр боз ҳам 4 бозӣ буд ва дидори аввал миёни дастаҳои Куктош ва Истиқлол сурат гирифт ва акнун Паншер Бобарғчӣ дар майдони худ бозӣ хоҳад кард. Хуҷанд дар майдони худ Регард ҳадазро қабул мекунад ва клуби марказии варзиш Артиши Помир бошад бо дастаи Хатлон бозӣ анҷом хоҳад дод ва бе ягон шаку шубҳа бозии марказии ин давр миёни дастаи Хуҷанд ва Регард ҳадаст дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти шаҳри Хуҷанд сурат мегирад. Хуб, акнун мо таҳлили барномаро шурӯъ мекунем аз бозии нахуст миёни дастаи Куктош ва Истиқлол ва бубинед ки дар ин бозӣ футболбозони Куктош то ҷои арзанда ҳам бозӣ карданд ва онҳо дар дақиқаи аввал бисёр бартари хуб ҳам доштанд ки қариб агар хато накунам дар 6 ё ки 8 дақиқаи аввали рақобат онҳо аллакай 4 дафъа ҷониби дарвозаи Сточич имкониятҳои хуби голзанӣ фароҳам оварданд, аммо муваффақ нашуданд ва ду голи задаи Истиқлол ҳам агар гӯем аз иштибоҳии бозигарони Куктош ҳам буд. Хуб, шумо ин бозиро тамошо кардед, чӣ хулоса баровардед? Ташаккур. Ман ҳамеро гуфтаниям ки дар бозиҳои охир ман ҳамин дастаи Истиқлол як хел бозӣ мекунад, яъне ки манро гуфтаниям ки дар ӯ бозие ки пеш аз ин мо таҳлил карда будем бо дастаи Регар ва ман аз ҳамин ҷо нишаста гуфта будам ки агар дастаи Истиқлол ба дарвозаи Регар дар 30 дақиқаи аввал 2 гол ворид кунад, метавонад дар ин бозӣ ғолиб бояд ва ҳамин хелам шуд. Дар дақиқаи 16 ва 30 хеле ки шумо шоҳид будед ва дарвозаи Регарду ва Бобоев ва Эҳсони Паншанбе 2 тӯб ворид карданд ва ин бо ҳисоби 2-1 бар нафи Истиқлол анҷом ёфт ва ин бозие ки баъди он бо дастаи Куктош буд. Дар ин бозӣ низ то дақиқаи 27 аллакай 2 тӯб ба дарвозаи Куктош ворид шуд ва ногуфта намонад ки дар ин бозӣ бениҳоят як бозии хуб аз тарафи дар анҷоми дар аввали бозӣ аз тарафи дастаи Куктош ҳуҷумҳои пайдарпай ки ба дарвозаи Сточич буданд, аммо онҳо муваффақ нашуданд ва ман фикр мекунам ки дар ин ҷо маҳорати дастаи Истиқлол нисбатан баланд буд ва ман фикр мекунам шояд ҳамон маҳорат камӣ кард ба бозигарони Куктош ки онҳо барои задани гол муваффақ нашуданд. Бале, маҳорати дастаи Истиқлол бозиҳои партофтои хуб, бозӣ комбинатсияҳои хубе ки дар вақте ки бозиҳои андар якдигар шуду ва автогол шуд, дар ин ҷо ман фикр мекунам ки маҳз ҳамин маҳорати Сафаров Фахриддин камтар нисбатан пастӣ кард ки ба дарвозаи худ якум тӯбро ворид кард. Бале, дар умум бояд бигӯем ки бозигарони Куктош ҳам бад бозӣ накарданд дар ин дидор, чунки онҳо муқобили чемпиони феълӣ бозӣ мекарданд ва то ҷое дар маркази майдон низ он ҷо футболбози ганагӣ бозӣ мекард, Маҳмадалӣ Содиқов, Маҳмадшариф Саидзода, инҳо бозигароне буданд ки бештар ҳуҷумҳои дастаи Куктошро оғоз мекарданд ва дар хатти ҳамла Меҳроҷиддин Музаффаров, Абдурасул Раҳмонов бисёр имкониятҳои хубро истифода карда натавонистанд. Хуб, мо гуфта метавонем ки Куктош дар оянда бисёр ҳам ҳарифи нобо барои дигар дастаҳои Лигаи олӣ мешавад. Бале, ман амиро як бор дига такрор карданем ки маҳз бозии хуби Куктош
که این دسته از لیگ یکم و لیگ اولی برآمده است. دقت مخلصان رو باز هم جلب میکند و من امیر رو میخواستم که همین خیلی دسته های لیگ یکم بسیارتر در لیگ اولی برآیند و در آینده ما از همینا میتواند رقابت خوب در لیگ اولی نشون دهند. در حقیقت هم همین طور است و ما باور داریم که دستهایی که از لیگ یکم به لیگ اولی میان باز هم هنری اونها بیشتر میشود چون که با دسته‌های تجربه‌ناک بازی میکنند. خب بازی عموما دومی دوری چهارمی رقابت‌های لیگ اولی میان دسته‌های پنچر و همچنین برقچی صورت میگیرد و دیدیم که پنچر در بازی اخیر خود از خطلان شکست خورد با یک گل نوروز رستموف و دسته برقچی هم از تیم خوجند ناکام شد. خب عموما فکر شما درباره همین بازی و دستپران علیرضا شورمحمدов در میدان خوب بازی میکنند، دستپران مبین ارگاشov به سفر میروند، کی برتری دارد و کدام دسته میتواند موفق شود نسبت به اون بازی که در دور سوم اینها برگزار کردند؟ اگر ما با جدول منم چمپیونات لیگ اولی ما توجه کنیم هر دو دسته در آخر جدول قرار دارند. من فکر میکنم که هر دو دسته هم میخواهد که از همین جا بالا برآید از جای هفتم و هشتم و این ما از همین مبارزه دو دسته برای اون میرود که از جایهای هفتم و هشتم به بالا برآیند. بنابراین من فکر میکنم که بازی جوانان برقچی که خیلی خوب است میتوانند که در این دسته پیروز شوند ولی اون رو نیز قایل کردن هم که شاگردان علیرضا شورمحمدov که در میدان خود بازی میکنند و بسیار هم مخلصان پنشر به نهایت در ولایت خطلان بسیار است. من فکر میکنم که قواها برابرند. در همین بازی قواها برابرند و در حقیقت هم بازی است که پیشگویی کردن شاید مشکل هم باشد چون که شما در حالتی عموما دسته ها رو گفته در جدول و هر دو دسته نیز برای غلبه در این بازی وارد میدان میشوند. خب دستپران علیرضا شورمحمدov امکان خیلی هم خوب داشتند ولی اونجا باز دسته خطلان که در آغاز رقابت‌های لیگ اولی نه چندان موفقیت خوب داشت برای 3 امتیاز تلاش کرد و موفق هم شدند و شاید این چیز در دور آینده با دسته پنچر هم امکان بدهد. و خوب حالا ما توجه میکنیم به بازی در پیش ایستاده میان دسته‌های خوجند و ریگرتدست و این بازی گفتیم در ورزشگاه 20 سالگی شهر خوجند برگزار می شود و حالا در مورد آمادگی دسته خوجند همکاری ما از شهر خوجند یک گزارش آماده کرده است. توجه میکنیم به گزارش و بعدا باز در مورد دسته خوجند و حالت این تیم خواهیم گفت. بعد 3 دوری موسم امساله چمپیونات ملی مملکت اوید با فوتبال بین دسته های لیگ اولی دسته خوجند بعد تیم استقلال دوشنبه یکی از دسته های پیشرفت جدول مسابقات به حساب می رود. دیرکتور کلوب فوتبال خوجند مراد عمروف و سرمربی دسته نومان یوسفوف که در موسم امساله راهبری تیم خوجند را به عهده گرفتند عزم قوی دارند که امسال تیم خوجند با موفقیت های نظررس نویل شود. پیش از برگزاری واخوری های تقویمی پیوسته مشق و تمرین ها گذرانیده می شوند که این به بالا رفتن ملکه مهارت بازیگران به تاثیر نمی ماند. تیم خوجند به دوره چهارم چمپیونات ملی مملکت اوید با فوتبال بین دسته های لیگ اولی آمادگی می‌بیند. خوجند در دوره چهارم چمپیونات مذکور با دسته ریگر تزازی ترسونزاده در همین ورزشگاه واخوری دویر می‌نماید. دسته خوجند که دو واخوریش را با غلبه و یک دیدارش را مساوی انجام داد این زمان در زینه دوم جدول چمپیونات مذکور قرار دارد. راهبریت تیم خوجند اطمینان دارند که واخوری نوبتی را نیز با پیروزی به انجام رسانیده موقع خود را در جدول مسابقات استوار نگاه می‌دارند و مخلصان دسته خوجند را شاد می‌کنند. نومان یوسفوف سرمربی دسته خوجند ابراز می‌دارد که آمادگی به واخوری با دسته ریگر تدست خوب به راه مانده شده است و مقصد اساسی ما و فوتبال بازان دسته این تنها غلبه میباشد. آمادگی دسته با بازی نوبتی با دسته پرقوت ریگر تدست خیلی خوب گذشته است. همه بچه‌ها صحت سلامت یگام کمبود نیست. هر روز تمرین در ورزشگاه 20 سالگی استقلالیت گذرانده ایستادیم. با فکرم بازی با دسته ریگر خیلی هم مشکل و هم نقص می‌گذاره برای که دسته ریگر که از دسته‌های پرقوت تاجیکستان به حساب می‌رود. چند کرده چمپیون تاجیکستان نگاه نکرده با اون مشکلی که دسته ریگر ممکن دارد از جهت بازیگران که از جهت دیگر اون کمه. دسته همه وقت پرقوت است. با این دسته همه وقت دشوار است بازی کردن. یکی ما حرکت میکنیم در این بازی با دسته ریگر بازی خوب در نزد مخلصان خودشان داده حرکت میکنیم که صاحب غلبه گردیم. یکی میدونیم که خیلی دشوار است.
ما در میدان خود باز میکنیم که این حرکت فکر و حرکت فقط در غلبه می باشد. یگان بازیگرای نو با میدان میبره یا همون هیئت پیش؟ ها ممکن یک تا دو تا بازیگر در هیئت اساسی ممکن عوض شد برای که در بازی پیش از با دسته بارچی از دو سه بازیگر که کمک ما راستی گپ از جهت بازیشون کمک قناعتمند نبودیم. البته عوض در هیئت اساسی می شود. از طرف رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت و فدراسیون فوتبال ولایت برای مشق و تمرین دسته امسال توجه خیلی زیاد ظاهر شده ایستاده است که این هم یکی از سبب‌های و پیروزی‌ها نایل شدن دسته خواهد بود. بازیگران دسته خوجند از رفت مشق‌های آمادگی قناعتمندند و ابراز می‌دارند که در این سمت عین زمان یگان مشکلی وجود ندارد. Подготовка идет как обычно, что все ребята готовы к игре, что я думаю, что у нас еще есть пару дней, чтобы добрать оптимальные кондиции и форму, чтобы к игре быть полностью готовыми на 100%. Что мы будем играть исключительно на победу. В команде «Регар» я знаю мало информации. Я знаю, что команда очень титулованная, сильная, что простой игра не будет, что мы настраиваемся на серьезную игру, что соперник очень сильный, что мы постараемся сыграть достойно и надеемся на положительный результат в этой игре с «Регаром». وخوری خوجند و رگر در دوره چهارم چمپیونات ملی مملکت اوید با فوتبال بین دسته‌های لیگ عالی که سنه 8 اپریل در شهر خوجند ولایت سوخت برگزار می شود نتیجه زحمت و تلاش و آمادگی مربیان و فوتبال بازان این دو دسته را نشان خواهد داد. ҳамкори мо буданд ки аз омодагии дастаи хуҷанд як гузориш омода карданд ва бояд бигӯем ки хуҷанд омодагиҳои худро пас аз ғалаба, пас аз бозии муҳим, пас аз бозии муҳим бо Барқчӣ пурқувваттар мекунанд, чунки Регар Талас яке аз дастаҳое аст ки ҳатто ба Хуҷанд монеа шуда метавонад. Хуб, бозии дастаи Барқчӣ ва Хуҷандро шумо дидед дар Ҳисор ва онҷо он қарор доштед. Умуман дар дақиқаҳои албатта қисми дуюм футболбозони Хуҷанд бо як голи Хуршедбек Назаров пирӯзӣ ба даст оварданд. Хуб, чӣ хулоса бардоштед аз ин бозӣ, чунки дастбарони Мубин Эргашев ҳам бозии арзанда нишон доданд бо дастаи Хуҷанд. фикр мекунам ки ҳамин бозие ки дар қисми дуюм дастаи Барқчӣ нишон дод хеле нағз буд, аз ҳисоб ки онҳо худ ба якдигар партофтҳои хуб мекарданд ва нисбат ба дастаи Барқчӣ дастаи Хуҷанд аз ҳисоби маҳорат тавонист ки тӯбро нағз идора кунад ва аз ҳисоби тӯби стандардӣ ки вориди дарвоза кард Бекназаров Хуршед ғолибиятро соҳиб шуданд. фикр мекунам агар ҳамин хел боз дар бозиҳои оянда Хуҷанд баромад кардан гирад, боз ҳам муваффақ мешавад. ва умуман бояд бигӯем ки дастаи Барқчӣ ин ҳамон баъзе асосии мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон аст ва умуман бозии ин дастаро шумо чӣ гуна шарҳ медиҳед? оё нисбат ба 8 дастаи дигар, умуман 7 дастаи дигар, онҳо дар ҳақиқат ҳам арзандаи умуман иштирок дар лигаи олиро доранд? чунки дастае аст ки моро дар мусобиқаҳои قرایی باید معرفی کند همچون دسته منتخب 19 ساله تاجیکستان. چه نظر دارید درباره بازی دسته Барқчӣ؟ فکر میکنم که دسته Барқчӣ سزاواری در لیگ عالی برآمد کردن دارد، چون که شاگردان موبین ایرگاشف یک بازی خوبی هم دارد. حتی در بازی در کامبیناسیاهای خود در اجرا کردن استانداردها، من توپ‌های کنجی، ضربه‌های جریمه آنها خیلی یک مهارت خوب نشان میدهد. ولی аллакай худаш маълум аст ки ҳамин даста ҳоло дастаи ҷавон аст. онҳо 19 сола аст мило бар ҳамин фикр монанда ояндаи онҳо хеле дурахшон аст. вале дар мавсими гузашта дастаи Барқчӣ нисбат ба мавсими кунунӣ хубтар бозӣ кард дар оғози мавсим, аммо ҳоло як нокомии ин дастаро фаро гирифтааст ва фикр мекунам дар бозии баъдаин умуман мушкилот ҳалли худро меёбад. хуб, дастаи Хуҷанд бо Регар Талас бозӣ дорад. хуб, умуман ҳолати дастаи Хуҷандро шумо чӣ гуна шарҳ медиҳед ки онҳо бозӣ бисёр ҳам муҳим доранд? бояд гуфт ки дар ду бозие ки дар сафар бозӣ кардааст, дастаи Хуҷанд аллакай 4 имтиёзро соҳиб шудааст бо дастаи Помир ва бо дастаи Барқчӣ.
як бозии یعنی این نتیجه خوب است برای دسته бале خوجанд. бисёр ҳам натиҷаи хуб аст ва як бозиро аз дастаи хатлон 3 хол гирифт дар майдони худ ва ман фикр мекунам боз ҳам нақстар дар ин бозӣ баромад хоҳад кард чунки барои онҳо аллакай ҳамон вақт омадааст ки аз дигар дастаҳо пеш гузаранд бо дастаи Истиқлол. Бинобар ҳамин фикр мекунам ки дастаи хуҷанди шаҳри Хуҷанд дар ин бозӣ бо сари баланд аз бозӣ мебарад. برای اونها این بازی بسیار هم بازی مشکل است چون гарчанде ки дастаи Рейгар ки дар чуноне ки мо шоҳид будем дар қисми дуюм бо дастаи Истиқлол баъди иваз кардани якчанд бозигаро аллакай бозии дигар хел حتی میتوانست غلبیت به دست آورد. бале 1-0 дуюм қисми дуюмро бурид 1-0 бале агар ҳамин бозиро нишон диҳад шогирдони Ҳабибуллоев ниҳоят бозии хуб мешавад. خوب و حالا در مورد آمادگی دسته ریگر تداس هم ما یک گزارش از شهر ترسونزاده آماده کردیم یک جا تماشا میکنیم و باز فکرهای خود را در مورد بازی دسته ریگر تداس خواهیم گفت. бошгоҳи Регар Тадас дар футболи тоҷик яке аз тимҳои маъруфи кишвар ба шумор рафта дар замони соҳиби истиқлолӣ дар зурӯзмоҳиҳои муҳимтарини мусобиқоти қаҳрамонии Тоҷикистон бонгумон бароварда дастмӯзаҳои шоисаро низ марбути номи худ намудааст. ин бошгоҳ аз шаҳри бузурги саноати Тоҷикистон Турсунзода дар мусобиқаи лигаи олии мамлакат на танҳо намояндагӣ менамояд, балки яке аз беҳтарин ва пурқувваттарин дастаҳои кишвар эътироф мешавад. аммо пас аз солҳои 2011 бошгоҳи мазкур мувоҷиҳи буҳрон гардид ва бар асари он даста дар чемпионати кишвар ва дигар мусобиқаҳои қораӣ аз худ ба таври шоиста дарак дода натавонист. сармураббии бошгоҳ коршиноси шоистаи риштаи варзиши футболи мамлакат Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ки солҳои зиёд дар ин даста ифои вазифа мекунад тавонист дастпарваронашро 7 маротиба ба тахти қаҳрамонии лигаи олии футболи Тоҷикистон барнишонад. таҳти роҳбарии ин устоди донистакор регалиҳо 3 карат барандаи ҷоми президенти конфедератсияи футболи Осиё шуданд. ҳамакнун марому мақсади онро доранд ки ба мақоми пешинаи худ баргашта шаъну эътибори баланди хешро барқарор кунанд. ба иқрори роҳбарияти бошгоҳ барои онҳо дар ин иртибот беҳтар намудани вазъи молиявӣ, фароҳам овардани шарту шароити хубу машқу тамрин ва ҷалби бозигарони боистеъдод лозим асту бас. дар даври навбатии мусобиқоти лигаи олии мамлакат футболбозони Регар Тадас бо тими Хуҷанди Хуҷанд қувва меозмоянд. ин рақобат дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти Хуҷанд сурат мегирад. барои футболбозони Регар Тадас дарёфти 3 имтиёз чун обу ҳаво зарур аст, чаро ки нокомиҳои нисбӣ дар ҳунарозмоӣ бо дастаҳои Барқчӣ, Кӯктош ва Истиқлол ки танҳо 2 имтиёз ба хазинаашон афзуданд, мавқеи онҳоро дар ҷадвал поин бурд. ҳамакнун онҳо ба мақсади ба даст овардани пирӯзӣ машқу тамринҳои ҳамвораи хубу нағзро пушти сар кардан доранд. умуман хеле ки медонем солҳои охир дастаи Истиқлол, дастаи Хуҷанд дастаҳои беҳтарини ҷумҳурӣ мебошанд, барои он ки ин дастаҳо хубтар шароит доранд ва метавонанд ки бозигарони хубтару беҳтара даъват кунанд. лекин хеле ки ба ҳама маълум аст дастаи Регар Тадас дар ком ҳолате набошад ё ҳолатҳое ки танқисӣ буд дар даста ҳама вақт байни дастаи Хуҷанд ва Регар бозиҳо бо як шиддати баланд мезгарад. барои ҳамин мо ки аз 9 хол фақат соҳиби 2 хол гаштем, мехоҳем ки бо як чӣ хуб ба хона баргардем. умуман барои 3 хол ба сафар мерем ва гуфтанем ки бозии чорум мешавад ки даста дар сафар бозӣ мекунад. ҳозир ба мо маълум аст ки бозиҳо дар сафар қийтар аст назар дар хона бозӣ кардан, лекин кӯшиш мекунем ки ҳамон натиҷаи дилхоҳро ба даст орем. Вайсиддин Сафаров бозингари ҷавон ва умедбахши ин бошгоҳ бо пироҳани Регар Тадас соли аввал аст ки майдондорӣ мекунад. Мавсуф яке аз бозингарони калидии бошгоҳ ба шумор хоҳад рафт. имсола дастаи Регар Тадас тайёрии хуб дидаста метавонад ки дар чемпионати имсола ҷои нағзро ишғол намояд ва тайёрии мо хеле хуб аст нисбати ин 3 бозие ки мо кардем. мураббӣ камтар тамринҳоро дигар кард ва дастаи Хуҷанд хеле дастаи нағз аст. онҷо бозингарои хеле хубро даъват намуданд ва мо ҳам дастаи мо хеле нағз аст, тайёрии хуб дида истодаем ва мо ба онҷо ба 3 имтиёз медиҳем.
тамринҳои дастаи регартадаст дар варзишгоҳи талкои шаҳри турсунзода бо маром ҷараён дорад ва тими регартадаст бо роҳбарии муҳаммадҷон ҳабибуллоев тамринҳои худро нисбат ба бозии хуҷанди шаҳри хуҷанд ки рӯзи 8 апрел сурат мегирад боз ҳам пурратар менамоянд ва бояд бигӯем ки ин бозии муҳим ва марказии даври чоруми лигаи олии тоҷикистон ба ҳисоб меравад. сармураббии бошгоҳ баъди бозӣ бо қаҳрамони феълии кишвар дастаи пуртавони истиқлол ки дар сафар сурат гирифта буд аз ҳунарозмоии қисман дастпарварони худ изҳори ноқаноатмандӣ намуд. норозии муҳаммадҷон ҳабибуллоев дар ин маврид асоси воқеӣ дорад, зеро дар нимаи дуюми дидор футболбозони регартадаст равиши бозиро куллан дар ихтиёр гирифта вазъиятҳои хуби голзанӣ фароҳам оварданд, аммо аз ин лаҳзаҳо ба суди хеш истифода бурда натавонистанд. аз ҷумла дар як фурсати созгор ҳамлагар Амирҷон Сафаров ки дар нимаи дуюм андари майдони рақобат шуд, зарбаи самаровар барояш даст надод. ба ихтиёри худи бозингар ӯ иштибоҳашро фаҳмидааст ва барои ислоҳаш дар бозии интизор бо тими хуҷанд тамоми маҳорату малакаашро ба харҷ хоҳад дод. мо хуб барқарор карда истодаем ва ҳозир бошад тавйёрӣ ба бозии бо ҳамроҳи хуҷанд тавйёр дида истодаем дар варзишгоҳи талко ки мо се бозӣ гузарондем, фикри онҳоро накарда, чунки тренери мо гуфт ки фикри онро накардан лозим дар кор нест, чунки мо бозӣ дар пештара дорем, бо тими хуҷанд дорем, мо бо он тавйёрӣ хуб дида истодаем. умуман барои мо хуҷанд хеле дастаи пурқувват аст, чунки он бозии ҷоми африкаиро гузаронда буд ва мо бо тими хуҷанд тавйёрӣ хуб дида истодаем, чунки ба мо се хол дозим, мо бояд рафта дар он ҷо хуб бозӣ карда ва сазовори се очко шавем, баргардем. тайёрӣ албатта ҳамун хатое ки мо дар қисми аввале ки бозӣ бо дастаи истиқлол кардем ва дар қисми аввал 2 гол ба дарвозаи худ сар додем ва дар се давре ки гузашт мо дар бозии Куктош ҳам тӯпе ки ба дарвоза сар додем аз ҳолатҳои стандартӣ буд ва ҳамин рӯзҳо дар тамринҳо ҳамин корое ки ҳамун хатое ки дар бозӣ сар дода буд дар ҳамун хатоиҳо кор карда истодаем. ғайр аз ҳимоятгар Ойбек Абдуғафоров вазъи феълии ҳайати даста хуб аст. ёдовар мешавем ки Ойбек дар бозӣ бо Истиқлол лат хӯрда буд ва эҳтимол меравад ки дар ин дидори марказӣ ба майдон намеояд, вале ба ихтиёри сармураббии даста чанд тан футболбозони ҳайат метавонанд дар мавқеи ӯ ба таври шоиста ҳунарнамоӣ кунанд. خب رگارتاдаст ҳам ба бозии сафарӣ хоҳад рафт ва барои дастбарони муҳаммадҷон ҳабибуллоев ин бозии чаҳоруми сафарӣ дар оғози мавсими имсолаи футбол ба ҳисоб меравад ва онҳо боре ҳам дар чемпионати мусобиқоти лигаи олӣ дар ин мавсим дар майдони худ ягон бозии расмиро дар доираи лигаи олӣ накарданд. хуб шояд ин барои дастбарони муҳаммадҷон ҳабибуллоев монеа шуд ки онҳо аз се бозӣ баргузор карда танҳо 2 имтиёз ба даст оварданд. ногуфта намонад ки бозиҳои онҳо ҳамашон дар сафар рафта истодааст. ҳамиро ҳам мо бояд ба инобат гирем, чунки чемпионати тоҷикистон акнун оғоз ёфтааст, нав акнун 3 давр гузашт. мо фикр мекунам дар рафти 2-3 бозии дигар бозии онҳо худо хоҳад нағз мешавад. аммо ногуфта намонад ки ин даста яке аз дастаҳои пурқувваттарини ҷумҳурӣ мебошад, регартадаст ва ман аллакай мушоҳида кардам ки дар қисми дуюм вақте ки дар бозӣ бо регар бо Истиқлол як бозӣ бениҳоят хуб нишон дод, як голро вориди дарвоза кард ва якчанд ҳамин хел имкониятҳои хуб дошт ки дар мана дарвозаи Источи боз ҳам ворид кунаду афсус ки тӯбҳо ворид нашуданд. бале дар ҳақиқат ҳам муҳаммадҷон ҳабибуллоев пас аз ҳамин бозӣ ибрози андеша кард ки иштибоҳи яъне ӯ буд ки дар қисми аввал онҳо тактикаи нодурустро пеша карданд муқобили Истиқлол ва баъдан онҳо фаҳмиданд дар қисми дуюм умуман бозии дастаро дигар карданд ва фикр мекунам дар қисми дуюм онҳо бисёр имкони хуб доштанд, ҳатто барои на танҳо мусовӣ кардани ин бозӣ ҳатто ғалаба, чун Ойбек Абдуғафоров, Амирҷон Сафаров бисёр имкониятҳои хуби голзанӣ дар ҳамин дидор доштанд. хуб шумо дар мавриди 45 дақиқаи нимаи дуюм чӣ гуфта метавонед? дар ҳақиқат регартадаст бартарӣ дошт, чаро Истиқлол мисли нимаи аввал бозӣ карда натавонист? ман фикр мекунам дар ин ҷо якчанд бозингарони Истиқлол аллакай вақте ки 2-0 буд, бозӣ 2-0 буд, онҳо бо ҳамин қаноатманд буданд. фикр кардан ки пирӯз мешаванд. фикр кардан ки пирӯз шуданд ва боз як чизи дигарро қайд карданд ки манами 1-2 бозингари дастаи Истиқлол ба монанди Эҳсони Панҷшанбе гарчанде ки ҷавон мебошад,
باید با عصبانیت راه ندهند. بله بله در من حقیقت را مشاهده کردم و من با اون کس خواهانم که در آینده یکی از بازیگر جوانان بازیگر ملی دسته ملی ما میباشد احسان پنجشنبه با عصبانیت راه ندهد و همچی خیلی که در قسم یکم بازی کرد یک توپ رو واردی دروازه که همین خیلی باید در آینده برآمد کند و باز همین رو قید کردنم که دسته ریگر نهایت با یک بازی رو در قسم دوم به نهایت بازی خوب نشان داد و این هم فکر میکنم سبب همون در بالا ذکر کردیم با میدان وارد شدن بازیگران نو. بله از قبل یک لگنر از ازبکستان و همچنین امیرجان سفرов که اونجا فیروز قرایف رو ایواز کردند. خب عموما در قسم دوم برخوردهای هر دو جانب هم بسیار بود و داور با فوتبالبازان استقلال بیشتر کارت زرد داد چون که حمایتگران دغل بازی کردند و حتی ببینید یک حالتی بود که اونجا برخورد سیاوش اسرارov و اویبک عبدالغفارov بود که بازیگر ریگارتاس در بازی آینده با خوجان شاید اشتراک نکند. ولی به هر صورت ما گفته میتوانیم که ریگارتاس این سال در برابر استقلال یک تیمی رقابت‌پذیر برای پایگاه قهرمانی لیگ اولی میباشد. همینطور نیست؟ بله. و عموما حالا دوستان عزیز بازی این دسته ها البته ما امید داریم که یک دیدنی و یک جالبیت بیشتر کسب میکنه چون که بازی مرکزی دور چهارم است و اکنون توجه میکنیم به بازی آخرین دور چهارم این دیدار دسته های کلوب مرکزی ورزش ارتش پامیر و تیم خطلون ولایت خطلون است شهر قرقانتپ شهر باختر و باید بگیم که این بازی تا جایی برای هر دو دسته هم مهم است. کلوب مرکزی ورزش ارتش پامیر مفصل رو خیلی هم خوب آغاز کرد ولی بعدا این دسته باز در دیداری که خوجان داشت تا جایی در میدان خود قریب بازی رو باختن ولی بعدا نتیجه مساوی رو به دست آوردن و در دورهای دیگر دستبالان توهین مومنوف توانستن باز موفق شدند. خوب در مورد دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش پامیر چی میتوان گفت؟ من همین بازی رو یکی از بازی‌های مرکزی همین دور می‌حسابم چون که پس از خوجان ریگارتاس بله چون که دسته کوکتوش از دسته استقلال شکست خورد و با 5 امتیاز قرار دارد در جای سوم و دسته کلوب ورزش ارتش پامیر که 3 مساوی دارد صاحب 3 امتیاز است برابر با دسته خطلون 3 امتیاز فکر می‌کنم کدام از اینو غالب میآید با جای سوم میبراید. برای همین با هر دو دسته یک موقع را اشغال کردند که آنها هر دو هم امکانیت دارند که در این دسته در این بازی غالب باشند. من فکر میکنم این بازی با آمدن قشقرف که پرویز قشقرف که در این بازی محافظتگر چسکا که در این بازی که با کوکتوش مساوی کردند این بازیگر نبود و محض همین اداره کردن توپ رو از دست دادن بازیگران چسکا و به نهایت یک بازی سست نشان دادن. راستی گپ من این بازی رو از نزدیک تماشا کردم و این سخنان خود رو نیز با دیرکتور کلوب گفته بودن که اون کس با من نشسته بودن و من فکر میکنم که اگر همین بازی که با دسته کوکتوش نشان داد دسته پامیر اگر همین رو نشان داد موفق نمیشود. این رو هم وقت نشان میدهد ولی به هر صورت باید طاهر مومنوف در مورد رفع کردن مشکلات های دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش پامیر از حالا باید آمادگی ها رو پرقوت‌تر کرده باشد. و ما هم توجه میکنیم دوستان عزیز به همین بازی و حالا ما یک صحبت داریم از کارگردان خواهش میکنیم که ما رو تلفنی پیوست کنند با مربی دسته خطلون اصلدین حبیباللویف که یاردمچی سرمربی دسته خطلون هستند. خب اصلدین حبیباللویف تشکر که دعوت ما رو پذیرفتید برای عموما صحبت با ما توسط تلویزیون و عموما در بازی دور گذشته با پنجشیر تیم خطلون اولین پیروزی خود را به دست آورد. حالا آمادگی این دسته در کدام سطح قرار دارد و عموما چی گفته میتونه در بازی در پیش ایستاده و عموما تیم خطلون؟ یکم سببش همه که ما بازی در تئوری خوب دیدیم نه وابسته از اون که بعد از دور دوم بعد بازی خوجان دو سه نفر بازیگرای هیئت اساسی ما لب برداشته بودن اشتراک کردن تونستن بعد بازی یکی از بازی‌های چغیلی که دربی میگن دربی ولایتی ما در نظر خود مقصد داشتیم در همین بازی دستبال شدیم برای اینکه ما خودم هم مخلصای خطلون در بود انتظار غلبه بودن حرکت کردیم که همین بازی در غلبه به دست بیاریم. های کمبودی ها بود به هر حال نگاه نکرده خیلی چیز هم هست دست پرسنی شستی گفتنی برای که در وقت بازی ما دو لحظه گلزنی داشتیم
дастаи паншер ҳам ду лаҳзаи хуби голзанӣ дошт. ҳай дарвозабон дарвозаро як гол ленин дошт. мо як лаҳзаро истифода кардем, ҳамқатиб ба ғалаба наил шудем. ва дар ҳақиқат ҳам бозӣ барои дастаи хатлон бинёяд мушкил ҳам буд, чӣ тавре ки шумо гуфтед. ҳоло омодагӣ дар кадом сатҳ қарор дорад? Чунки шумо дар сафар бозӣ мекунед бо дастаи клуби марказии варзиши Артиши Помир. ҳа ҳаракат мекунем ки бозӣ ба бозӣ бозии дастаро беҳтар кунем, чунки як проблема асосие ки баъди ҳар як бозӣ як нафар ду нафар бозингарои мо лаб мебардоранд. аз аввали мавсими ҳамисола яке аз бозингарои асосимон Узоқов ба ҳад амрон нашуда аз сабаби бемор буданаш. боз хеле гуфтем бозии гузашта Парвиз Ахунов ба майдон баромад, ҳозир боз лаб бардоштааст. хай боз дигар бозингаро ҳастанд ки ҳоли омода нестанд. ҳа ҳаракат мекунем ки аз бозӣ ба бозӣ бозигузори нақс кунем. мақсад якта ғалаба кардан, ҷои худро мавқеи худро дар таблиса чемпион мустаҳкам кардан. ташаккури зиёд ва ба дастаи хатлон дар ин бозӣ комёбӣ таманнун мекунем, чунки дастаи хатлон яке аз тимҳое аст ки пайваста дар лигаи олӣ ширкат мекунад ва бисёр ҳам мактаби футболи хатлон ки қаблан вахш ном дошт дар ҷумҳурии Тоҷикистон маъруф аст ва ҳоло футболбозоне ҳастанд ки дар тимҳои миллӣ баромад мекунанд ки онҳо дастпарвари бошгоҳи футболи вахши собиқ буданд. хуб, умуман дастаи хатлон чӣ гуна имконият дорад ва дар сафар дастпаронии Меҳроб Завурбеков бозӣ мекунанд бо дастаи клуби марказии варзиши Артиши Помир? ҳаминро гуфтаниам ки даста дар манами се бозие ки дута дар сафар ва якта дар майдони шаҳри Кӯлоб бозӣ кардааст. гӯё ки се бозиро дар майдони худ бозӣ накардааст. Бале, мисли Регар Тадаст. Бале, ба монанди Регар Тадаст фикр мекунам дастаи хатлон бозӣ карда метавонад ва бозии шикасти ин дастаро нигоҳ кунед ки ягон бо ҳисоби калон набохтааст. на дар бозии манамин дар хуҷан кардан, на дар дигаре ва фикр мекунам ки имконияти шогирдони Меҳроб Завурбеков бениҳоят калон аст, чунки онҳо ҳам ҳаракат мекунанд ки ба ҷои сеюм бароянд ва ман фикр мекунам ки қувваҳо баробар аст дар ин бозӣ ва касе ки дар ин бисёртар меҳнат мекунад, аз ҳисоби хатогиҳои ҳариф истифода мебарад, аз тӯбҳои ҷаримавӣ яъне зарбаҳои ҷаримаи имконият дорад нағз истифода барад, дар ҳамин бозӣ ғолиб меояд. ва дар ҳақиқат ҳам мо ин бозиро ҳам имкон дорем ки тамошо бикунем дар даври сеюми лигаи олӣ ва бисёр ҳам хуб гуфтед. вало таваҷҷӯҳ мекунем боз ба ҷадвали мусобиқот ва ба мавқеи дастаҳо дар пас аз даври сеюм ва ҳамчунин даври чорум як бозӣ баргузор шуд. бинед хатлон дар зинаи чорум аст бо касби 3 имтиёз ва дастаи клуби марказии варзиши Артиши Помир ҳам 3 имтиёз. яъне кадом даста ғолиб бояд, он гоҳ мавқеи худро дар ҷадвал беҳтар мекунад нисбат ба Регар Тадаст, Барқчӣ ва Паншер. бисёр ҳам хуб гуфтед ва Кӯктош аллакай ба бохт дучор шуд. ин бохти аввалини онҳо буд дар мавсими имсолаи футбол ва бозии Хуҷанд ва Регар Тадаст ҳам то ҷое як тағйиротро дар ҷадвал бояд анҷом бидиҳад. дар сурати пирӯзии Хуҷанд онҳо Истиқлолро дар ҷадвал мегузаранд, ба зинаи аввал мебаранд ва агар Регар Тадаст муваффақ шаванд, он гоҳ онҳо ҳам ба зинаҳои болоӣ хоҳанд рафт. хуб, ба ақидаи шумо дар даври чорум дар се бозие ки боқӣ мондааст, кадоме аз дастаҳо метавонанд мавқеи худро иваз бикунанд? дар ин ҷо дигаргуниҳо бисёр мешавад дар ҷадвали мусобиқоти лигаи олии ҷумҳурии Тоҷикистон, чунки мана як назар кунед, Барқчӣ, Паншер ҳарду ино дар шаҳри Ҷалолиддин Румӣ бозӣ мекунанд. Регар бо Хуҷанд дар вақти муваффақ шудани Регар соҳиби 5 имтиёз мешавад ва мумкин аст ки ба ҷои чорум ё ки чорум панҷум барояд. дастаи Хатлон бо дастаи ЦСКА баромад мекунад, ҳарду ҳам як хел имтиёз доранд. бозам такрор мекунам ки ино метавонанд, яке аз ино метавонанд ба ҷои сеюм раванд. албатта Хуҷанд ки аз фурсат истифода бурда 4 имтиёзро чуне ки ман гуфтам соҳиб шудааст, набояд ки ҳамин дар ин имкониятро аз даст диҳад. ман фикр мекунам ки дар ин дар дастаи Хуҷанд бо бозингароне аст ки аз тӯбҳои стандартӣ ҷаримавӣ ба монанди Манучер Ахмедов, ба монанди Чориев Бахтиёр нағз истифода мебаранд ва ин имкониятро бояд Хуҷанд аз даст надиҳад. фикр мекунам ки
дигаргунӣ баъди ҳамин давр мешавад. мешавад. Бале. бале дар ҳақиқат ҳам бояд шавад, чунки дастаҳо дар ҳамин давр он дастаҳое ки муваффақ набуданд дар даврҳои дигар барои пирӯзӣ, барои се имтиёз талош мекунанд. ва ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем ба бозиҳои давр, боз ҳам ба се бозие ки боқӣ мондааст миёни дастаҳои Панҷшер Барқчӣ, Хуҷанд Регар Тадаст, клуби марказии варзиш Артиши Помир бо Хатлон. хуб, мо дар мавриди дастаҳои Панҷшер Барқчӣ гуфтем, клуби марказии варзиши Артиши Помир ба Хатлон гуфтем ва танҳо ман фикри шуморо дар мавриди бозии Хуҷанд Регар Тадаст инҷо мефаҳмам. яъне пешгӯии шумо ва кадом даста муваффақ мешавад? ҳарчанд мушкил аст. ҳарчанде ки ҳар ду даста бениҳоят дастаҳои пурқувват ҳастанд, дастаи Хуҷанд ман фикр мекунам ки дар ин бозӣ ғолиб меояд. ғолиб меояд. ва мо бояд фаромӯш накунем ки дар даври гузашта, дар барномаи гузашта шумо пешгӯӣ карда будед ки Истиқлол муваффақ мешавад. Ба Регар Тадаст ҳамин тавр ҳам шуд ва ҳатто Хатлонро ним аз пешгӯӣ карда будед. бисёр мушкил буд ва онҷо бо ҳисоби 1-0 онҳо ғалаба ба даст оварданд ва ҳатто гуфта будед ки то 30 дақиқа дар бозии Истиқлол Регар Тадаст агар Истиқлол ду гол зад, он гоҳ муваффақ мешавад. бисёр ҳам пешгӯии хуб буд ва акнун мо боз ҳам таваҷҷӯҳ мекунем ба он пешгӯии шумо ба бозии Хуҷанд ва Регар Тадаст. дӯстони азиз, ин рақобатҳое буданд ки дар ҳамин даври рақобатҳои Лигаи Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мешаванд рӯзҳои шанбе ва якшанбе. бозиҳои бисёр ҳам муҳим ва он нафароне ки уман наздик ҳастанд ба ин бозиҳо метавонанд онҳоро дар майдонҳои уман дастаи мизбон тамошо бикунанд ва ҳоло мо гуфта наметавонем ки вохӯрии дастаҳои Хуҷанд Регар Тадаст дар кадом майдон сурат мегирад, ё дар майдони Бисолаги шаҳри Хуҷанд ё дар майдони Спартаки шаҳри Хуҷанд. ин аниқ нест ва як рӯз пеш аз бозӣ ҳатман маълум мешавад, вале аниқ аст ки Панҷшер дар майдони худ дар Ҷалолиддини Балхӣ аввалин бозиро дар ин мавсим баргузор мекунад бо Барқчӣ ва клуби марказии варзиши Артиши Помир бошад, чун ҳамешагӣ дар майдони марказии шаҳри Душанбе бозиҳои худро баргузор карда истодааст ва ин дафъа онҳо бо тими Хатлон дидор мекунанд ва аз ҳамаи шумо даъват мекунем ки ин бозиҳоро тамошо кунед, чунки бо мухлис футбол зебост. аз мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол Қанвар Латипов изҳори ташаккур мекунем ки дар барномаи майдони сабз ширкат карданд. ташаккури зиёд ва бовар дорем ки дар барномаи баъдӣ боз мо дар мавриди бозиҳои даври панҷум низ дар ин студия ҷамъ мешавем ва боз ҳам фикрҳои худро дар мавриди бозиҳо хоҳем гуфт. ташаккури зиёд ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи майдони сабз ба анҷом мерасад. бо шумо будам ман Бобо Холмуродзада ки бо меҳмони барнома доир ба рақобатҳои даври чорумии Лигаи Олии Тоҷикистон гуфтем. сеҳатманду пирӯз бошед.